салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. рости гап ман намедонам оиди бозии Бавария Барселона чӣ бигӯям. барои он нафароне ки бозиро тамошо накарданд гуфтаниям ки Барселона аз ҳама бузургтарин бохтро дар таърихи фаъолияташ ба қайд гирифт. Бавария каталониёро бо ҳисоби 8-2 мағлуб кард. чиз дигар он аст ки Филиппи Каутино бозингаре ки Барселона барои харидории ӯ 140 миллион евро пардохт карда буд, 2 гол заду 1 ассист анҷом дод. Каутино дар иҷора қарор дорад, чизе ки дишаб шуд тасвир карданаш намешавад. бисёриҳо ғалабаи Баварияро мунтазир буданд, аммо бо чунин ҳисоб не. баъди ин бозӣ акнун суханони сармураббӣ Кике Сетьен ва дигар футболбозонро мешунавем. Месси оиди ин бозӣ чизе нагуфт, ба ҷои Месси Жерар Пике ҳарф зад. ҳамчунин мебинем ки дар утоқи либоси васкунӣ чӣ рух дод. дӯстон, имрӯз охирон бозии якчорниҳои Лига Чемпионҳо мегузарад байни Манчестер Сити ва Лион. Ширкати 1xbet ба ғолибияти Сити боварӣ дорад. аз ҳамин сабаб ман дар онҳо ставка мемонам. шумо бошад интихоботонро худатон кунед ва ногуфта намонад. ба ссилка коментария БУДА даромада бо промокоди барсатиҷӣ дар аввалин ставкаи худ 6500 рубл тӯҳфа гиред. имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. ман медонистам ки агар ба онҳо фишор оварем имкониятҳо фароҳам меоянд. мо акнун ба бозии оянда таваҷҷӯҳ мекунем ки Бавария ҳама чизро аз сари нав оғоз мекунад. Мюллер арзандаи беҳтарин бозингари дидор буд. мавзӯъ оғозкунандаи прессинги мо буд. ман бояд ба дастам ташаккур гӯям, чунки онҳо чунин сатҳро дар тӯли 90 дақиқаи бозӣ нигоҳ доштанд. мо бозии беҳтарини худро нишон додем. бозиҳое ҳастанд ки мо бояд дар онҳо ғалаба кунем. ҳамаи чиз аз сари нав оғоз мешавад. ман аз ҳунарнамоии шогирдонам розиам. аз фардо мо худро ба бозии даври нимниҳоӣ омода мекунем. натиҷаи бозии дишаба сигнал ба дигар дастаҳо аст. чиро бояд иваз намоем? баъди чунин ҳисоб ҳеҷ чизро. лаҳзаҳои хуби бозиро метавонем қайд кунам. ҳама чиз хуб гузашт. мо дар сатҳи паст қарор дорем. суханоне нестанд ки ин шармандагиро шарҳ бидиҳам. ба даста тағйиротҳо лозим ҳастанд. на танҳо мураббӣ ё бозингарон, балки роҳбарияти даста низ бояд иваз шаванд. агар бозингарони нав оянду бозии дастаро беҳтар кунанд, ман аввалин шуда аз даста меравам. ин бохти шармандавор аст. Бавария хело қавӣ бозӣ кард. ояндаи ман айни ҳол хело барвақт аст ки оиди мондан ё рафтани ман аз даста ҳарф занам. ин аз ман вобастагӣ надорад. бояд ҳодисаро хуб омӯзем. суханони Пике: ман инҷо 6-7 моҳ аст ки қарор дорам ва шояд ӯ ҳақ бошад. айни ҳол ҳама ғамгин ҳастанд ва бояд қарорҳои дурустро барорем. ин бозиро шарҳ додан мушкил аст. дастаи мо дар формаи беҳтарин қарор дорад. борои ҷоизаи беҳтарин бозингари дидор ташаккур. аммо 12-15 бозингаре ҳастанд ки сазовори ин ҷоиза буданд. мо чунон тамрин мекунем ки моро мағлуб кардан хело мушкил аст. шумо фикр мекунед ки айни ҳол мо худро хуб ҳис мекунем? мо бояд ором бошем. паго ба смсҳои хонагиҳо ва дигар нафарон ҷавоб хоҳем гуфт. баъдан ба бозии оянда омода мешавем. Бавария дар ин ҷо барои қаҳрамоншавӣ қарор дорад. бовар кардан бисёр мушкил аст ки мо Барселонаро бо ҳисоби 8-2 мағлуб кардем. мо омодагии хуб дида будем. бо ин ғалаба кори мо ба анҷом нарасидааст. ин шаби бисёр мушкил аст. сад афсоси мухлисон ва бозингаронро мехӯрам. дар рӯзҳои оянда мо қарорҳои худро мебарорем ки қаблан таъррезиашон карда будем. Баварияро бо ин ғалабаашон табрик мекунам. онҳо сазовори бозӣ кардан дар нимниҳоӣ буданд. имрӯз Барселона дар сатҳи худ бозӣ накард ва ин талафоти бузург аст. мо бояд сабаби ин бохтро муайян кунем. акнун биёед ба ҳодисаҳои баъди бозӣ таваҷҷӯҳ мекунем. як қатор аз бузургтарин рӯзноманигорон ва сайтҳои варзишӣ менависанд ки сармураббӣ Кике Сетьен аз вазифааш сабукдӯш карда шуд. муаддиёни асосии ин Почеттино, Роналд Куман ва Хави ҳастанд. сармураббии ҷадиди Барселонаро ҳафтаи оянда таъин хоҳанд кард. ҳоли Месси чӣ мешавад? баъди бозӣ рӯзноманигор ба назди Месси омада аз ӯ оиди бозӣ пурсон мешавад, вале ӯ аҳамият нодода меравад. бо рӯзноманигорон Жерар Пике ва Сетьен суҳбат карданд. дар утоқи либоси васкунӣ Месси ҳеҷ чиз нагуфта худаш тоқа рафта дар автобус мешинад. ҳатто ӯ суханони мураббиро низ мунтазир нашудааст. фикр мекунем ки Месси медонист ки Сетьен дигар мураббии даста нест. ояндаи Месси ҳамон норӯшан аст. чемпионати ҷадиди Испания баъди як моҳ 12 сентябр оғоз мешавад. фикр мекунем ки ояндаи Месси ва тақдири Барселона дар ҳафтаҳои оянда ҳал мегардад. Бартомео ба отставка нарафта Сетьен ва дигар шӯрои директорони даста аз ҷумла Эрика Бидалро ҷавоб додааст. шумо чӣ фикр доред дӯстон?
дӯстон, барои боз дубора қавӣ гардани даста чӣ лозим аст? Вариантҳои асосии ин рафтани рӯбарияд, ҷавон кардани даста ё ки рафтани Месси аз Барселона. Дар комментария фикрҳои худро нависед. Ба ҳамин тамом, дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.